акай ҷурахон мардо заноро дӯст намедоранд. бо месан мегӯянд баъзе одамо ки занҳо мардоро дӯст намедоранд. ҳамин рости гап як ҳамсоя доштем. ҳамин наздикияти шавҳараш бандагӣ кард. ака бо мегӯяд хеле зано шавҳарашонро дӯст намедоранд. ман дар ҳақиқат дидам да ҳамин чира ака. ҳамин бовар ки баъди ҳамон гузаштанаш дига ҳамин шаву рӯз ҳар рӯз кораш ҳамин буда мерафт сари ҳам манзили шавҳараш. марда ки ту моро куҷо партофтӣ рафтӣ? охайна зимистон наздика кӯмир надоштем. ина гудакот бепатинкай. ина бо и гуфтесиян ҳар рӯз дар болои сари ҳамон манзили шавҳараш гира када гира. ҳамон манзилбон як рӯз мебина ҳамин воқеаро ки мемиёя ҳамин ҳамсои мо ҳамин гира када шитаи ҳамҷода. ҳамин ки чӣ кор мекунӣ? хоҳарҷон охай вай бечора бозори корвон нарафтай ку гузаштай вай тамом дига. охи та ҳар рӯз меои болои сари вай меги фарзанди ма ина дора вай надора ина дора кӯмир нест хонада. мега охи чӣ кор кунам? ҳамин мардак буд нигоҳ мекарда мега шид гӯш кун мара ҳоҷи ту хонат рав ҳамин бегаҳо яке ҳамин мурдаҳо прогулка мебироянд берун сайргашт мебироянд. ман ҳатман ҳамин гапҳои хита мерасонам ки ҳамин оилат омад гуфт ки ҳамин гузаком ҳамин хела фарзанду ҳамин хел шидагиана ҳамаша мефаҳмам. холоса майлиш мега майлиш баъд як ду рӯз пас мегзарав баъд сари манзил мега ака баъд ҳамон шавҳари ма гуфтиш дидиша чӣ гап шид? мега ҳо баромада ки бечора афтакаш кашол ҳамин хел хорузо мега гуфтиша ки шав гудакот бепатинкау хонашда кӯмир надорад. мега гуфтам мега шавҳарам чӣ гуфт? мега гуфт ки ҳамин зимистон ай боло куна бурора ай баҳор меёрам ша. доруву дармон ханда пешрафти кор аз ханда таби хушу гуворо доим бошад поянда. соли нави мелодӣ муборак.